Салом алейкум бардора, хуш омадем ба канали Исем Шарипов. Бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯза видео аз рубрикаи детективни, триллерни, криминални историёҳо. Ин рубрикае ҳастае ки ман дер боз интизор будам випускоша, ёдам кардаги будам бигем мешава, лекин дази ғавғое ки дар ютуб рафтестай. Бародаро, бовар кунед да бародарҷоно. Ман дилам ба шӯям во месӯза. Субҳаналлоҳ. Бача интернет паданалад як чизе ҳаста ки 100 солаҳо мегзари. 100 солаҳо мегзари чизо дар муҷа мемонанд. Блад як ҷураи худат мегӯяд ки гӯш ки я беномусӣ. Ман медонам ин чизора бародарҷоно, ино намедонанд. Ино субҳаналлоҳ. Ман ба ҳамон хотир намефурам. Охе, чай куҷо медонӣ? Този хихта палёни кардаси далбаёб? Намефурам биброрум шум болои экран. Агар не ина бародарҷоно, ина миҷа. Ина аузу биллаҳ, ина миҷа. Ман таш кустам ина. Ягон чизи тра намефаҳмам барои худо. Ина дигар барои. Тестам. охе фих накаш тиро одамо тамошо дорам. Чандин випуск шумо пропустид кардем ва имрӯза барнома боша яке аз чунин историяҳо мешава. Историе ки имрӯз дар бораш гап мезанем шуморо маҳз натиҷааш ба ҳайрат меорад. Шахсе ки дар бораш гап мезанем барои як сир кореро мекунад ки ура ҳукми қатл метаҳанд. Ва биёем тамошо мекунем ки ин сир чӣ гуна сир буд. Бародаро, хуб ба диққат то охири видеоро тамошо кунем ва ҳаракат накунем ки ягон калимаша пропустид кунем, чунки намефаҳмем ки аллакай чӣ гап шид, гап дар бораи чӣ рафтеста. ҳодиса хеле ҳам ҷолибае. ва то ки дар рафти навор отвлекат нашен, баъдан реклама накунем, аз ҳамин хотир рекламаҳо як чанд сония айни замон оғоз мешава, баъд видеоро сар мекунем. рафтем. агар ба шумо билетҳои арзон ба тамоми дунё фарқ надорад ба валюта сомонӣ, рубл, доллар, евро мичунин регистрация кардан дар шаҳрҳои Москва ва ҳамчунин перескат кардани граница бо самолёт ва ҳамчунин ба мошин дар кор бошад. Ба рақамҳои дар поён буда ба компания Парвоз Авиа алоқа кунед, кортон бута. ва ширкати шифоҳиҷома. аввали хелба барои хунукии руда, гурда, меъда, пешобдон, простатит дар як курсаш 3 пешкаш истифода бурда мешавад ва шумо агар ҳамин чиз лозим боша марҳамат муроҷиат кунед ба мутахассисои ширкати шифофармо, ба шумо маълумотҳои бештарро дастрас менамоянд. 2 октябри соли 1917 дар Сидней, Австралия пораҳои ҷасади одам дарёфт карда мешавад. Пораҳои ҷасаде ки дарёфт мекунанд хеле ҳам бад гуронида шудагӣ буд, яъне ки гуронидан ба хотири оне ки қатла пинҳон кунанд. Ва мушкилие ки сабаб мешид ки ҷасада муайян накуни шахсиятша, ин оне буд ки ҷасад сӯзонидагӣ буд. экспертҳои тиббӣ танҳо як кор карда метавонанд, яъне ки муайян кунанд онеро ки марг 2 рӯз пеш рух додагӣ. ва тақрибан зане ки ҷасади сӯхтааш ёфтагӣ буд, синни солаш 45 сола ва қаддаш боша 160-165 сантиметра дар бар медод. яъне ки тамоми маълумотҳое буд ки дар ӯ сол мутахассисои тиббӣ метавонанд муайян кунанд. Полиция дарҳол ба хулосае меояд ки ура ба қатл расонидагианд, лекин мутахассисои тиббӣ ба ин фикр розӣ набуданд, ба хотири оне ки мувофиқи таҳқиқоти ӯво ҳисобида мешид ки мумкин аст ки ягон хел худкушӣ бошад тавассути худсӯзонидан. ба умеди наздикҳоеро дарёфт кардан то ки тавассути ӯ шахсияти ин ҷасада муайян кунанд, политсия эълон мегузорад тавассути газета, лекин ин кор бенатиҷа мемонад ва ин ҷасада мегузаронанд бо номи Джейн Доун. яъне ки дар закон ҳамин хел ҳастае ки ҷасадҳое ки беному нишон мемонанд, агар ки мард боша Ҷон Доун, агар ки зан боша Джейн Доун мегузаронандшон то шахсиятшон баъдан муайян шудана ки уно киянд. аз байни 2.5 сол мегзарад ва ба отделенияи политсия як ҷавон меояд бо номи Харри Буркет ва ӯ ба политсия муроҷиат мекунанд ки дар бораи модари Харри 2.5 солае ки ягон хел маълумот шунавидагӣ нестанд ва модари Харри ном дошт Анна Буркет. ва ин ҷавони ҳамроҳи холаш ба отделенияи политсия омадагӣ мехост ки модарша ба розыск бита, лекин ҳарди ин шахс ягона наздикои ин зани гумшуда набуданд. ҳамчунин ӯ дошт як шахси наздики дигар, яъне ки шавҳараш
Харри Кроуфорд. ва барои чӣ хотир мо ӯро дар инҷа ном гирифтем? Ба хотири он не ки ӯ муроҷиат кардагиай ба пулис, амма аст наоборот, ба хотири он не ки ин ягон вақт муроҷиат кардагӣ нест ба политсия, на дар вақти гум шидани ҳамсараш Анна Буркет, на дар он вақте ки ин ҷавон бо ҳамроҳии холаш омадагӣ буд ба политсия. Ин хеле ҳам ҷолиб метавонад чӣ хеле шавҳари шахсе ки 2.5 солаи нест беному нишон ягон вақт ба полис муроҷиат намекунад. Харри Кроуфорд шавҳари дуюми Анна Буркет ба ҳисоб мерафт. Писаре ки ба полисейские отделение омадагӣ буд, Харри Кроуфорд падари ӯ нест. Ин писар аз шавҳари пешинаи Анна Буркет ай. Вақте ки шавҳари ӯ мебарад чанд сол пеш, ин кӯдак ҳатто 10 сола набуд. Ва бардор барои запутатса нашидан як бор дигар номуро номбар мекунем. Анна Буркет, зани гумшуда, модари Харри Буркет. Харри Буркет писархони Харри Кроуфорд, яъне ки Харри Кроуфорд шавҳари Анна Буркет ва Харри Буркет писархони Харри Кроуфорд. Хуб, барои он хотири чӣ ба ира хеле гуфтесам ки ҳам писархон ҳам пияндар номошон Харри ай, лекин пияндарша Харри Кроуфорд ай, худи писархон боша Харри Буркет. ҳамира фаромӯш накунед, запутатса нашинда. Ва ба ғайр аз он факти ҷолибе ки Харри Кроуфорд дар бораи гум шудани ҳамсараш ба полис муроҷиат намекунад, боз як чизи ҷолибии дигарам дар инҷа буд. Ва ин чизи ҷолибиҳо баъдан давом ёфтан мегиранд. Яъне ки вақте ки 2.5 сол пеш модараш гум мешава, Харри Буркет аз пияндараш Харри Кроуфорд мепурса ки модари ӯ дар куҷо ай, Харри Кроуфорд мегӯяд ки модари ӯ бо дигар шавҳар, яъне ки бо дигар мард гирехтагӣ ай. Ва албатта ки баъди шунидани чунин хабарҳо гудак ба ҳайрат меояд, лекин ӯ умедвор буд ки як рӯз на як рӯз модараш бо ӯ ягон хел алоқа мекунад. Лекин ин кор рух наметавад мутаассифона ва рӯз аз рӯз нобоварӣ нисбати суханҳои пияндараш дар ӯ зиёд шудан мегирад. Кӯдак ябора ноумедтар мешава вақте ки Кроуфорд бе ягон сабаб ба ӯ мегӯяд ки бояд ки дигар тарафи шаҳр бикӯчанд. Харри медонист ки дар ин ҳолат модарашда душвортар мешава барои ӯра дарёфт кардан, чунки ҷои истиқоматшона алиш мекунанд. Писарча боша рад мекунад ин пешниҳода. Баъди ин пешниҳода рад кардан, ҳаёти Харри Кроуфорд ва писар Харри Буркет тағйир меёбад. Харри ба политсия мегӯяд ки охирон бор модарашро дидагиай охири моҳи сентябри соли 1917. Ва ба ғайр аз ҳамаи чӣ хеле ки мо дар боло гуфтем, ҳолатҳои хеле ҳам ғайриоддӣ бо Харри Кроуфорд давом дорад. Яъне ки се чунин ҳолати дигаре бо ӯ рух метавад ки кӯдак ябора нобовариш зиёд буд, бо аллакай зиёдтар шидан мегирад нисбати Харри Кроуфорд. Якум ҳолат дар худи ҳамун Сидней рух метавад. Яъне ки Кроуфорд меора писара ба лаби як ҷар ва ин ҷар ҳамин хел муарриф буд ки одамо дар уҷа худкушӣ мекарданд. Харри Кроуфорд ба лаби ин ҷар омада писара даъват мекунад то ки канори ӯ рост беиста, лекин писарча чунин даъвата рад мекунад. Ва дуюм ҳолати ғайриоддии дигаре ки бо Харри Кроуфорд ва писарча рух метавад, ин оне буд ки ба канори як раҳ омада аз мошин мефароянд ва писара фармон метиҳад ки дар лаби ҳамун раҳ дар дохили дарахтҳо як чиқрӣ бикана. Ба хотири оне ки Харри Кроуфорд хеле ҳам марди сахтгир буд, кӯдак рад намекунад чунин фармона ва тақрибан 2.5 соат вақти худша сарф мекунад то ки ин чиқриро бикана ва баъдан просто аз пеши чиқрӣ мераванд. Не за что так дакандана. ҳола дигар рух метавад моҳи октябри соли, яъне ки Харри Кроуфорд як рӯзномаро ба хона меёрад ки ба писар нишон бутия хабарере ки дар уҷа чоп шидагиай. яъне ки дар уҷа политсия чоп кардагӣ буд ки ҷасади як зана ёфтагианд, яъне қарш пораҳои ҷасада. Ва албатта дар он вақт Харри наметавонист фаҳмида ки барои чӣ ин рӯзнома барои пияндари ӯ ин қадар ҷолиб ай, лекин баъдан мефаҳма. Ва бале бардоро, то ин вақти видеоро тамошо кардан шумо мумкин ай фикр кунед ки хайди дига куҷош пурпешҳисобу куҷош дига ҷолиб ай. Аллакай фаҳмидем ки модари писарчара ҳамин пияндараш Харри Кроуфорд куштагиай. Бале хиёл мекунам ки иҷаш хеле ҳам фаҳмо мешава, хеле ҳам осон ай. Лекин не бародаро. Ин рубрика махсус рубрикае ҳастае ки дар ҳамун нуқтаеш меоӣ ки мегӯӣ хоб фаҳмидам, ана ҳаминҷа баъд як пераворот яна мехӯри тавом мехӯра ки тоқат накардам. В общем, тамошо кунен, пушаймон намешинем. Хеле погиза тасаввуротон
тамоман ами ҳайронтон мекунам гарантияш қатъӣ. Фақат шумо тамошо кунед. чойтон ҳам навид кунед. Ман кофеам уже қариб омад. Дар нақлҳои писар полиция хеле ҳам чизҳои ғайриоддӣ мушоҳида мекунанд ва ба хулосае меоянд ки ҷасаде ки 2.5 сол пеш ёфтанд метавонад ки Анна Буркет бошад ва Харри Кроуфорд шавҳари ӯ якумин гумонбар ҳисобида мешавад дар ин кор ва ҳамчунин полиция ӯро гумонбар ҳисоб мекунад дар оне ки ӯ мехост 2 маротиба писархонша ба қатл бирасонад. яъне ки кадом ҳолатҳо? ҳамон ҳолатҳое ки якеш ба лаби ҷар рафта писара назди худаш даъват мекунад ва дигареш ки ӯра фармон метаҳад ки 2 соат чиқрӣ бикана. лекин ба чӣ сабабҳое ӯ аз ин кор даст мекашад? Харрира дер меёванд. ӯ дар як тарафи дигари Сидней зиндагӣ мекард бо ҳамроҳии ҳамсари дуюмаш, зани дуюмаш. барои чӣ хотир бо ман иҷра ин хеле подчеркивать кардам, зани дуюмаш и бозам хеле ҳам ҷолибай ва ҳамроҳи ин зан 9 моҳ буд ки зиндагӣ мекарданд. Кроуфорда дастгир мекунанд. вақти дастгир кардан ӯ ҳодисаеро нақл мекунад ки политсияра ба ҳайрат меорад ва шуморо ҳам ин ҳодиса ба ҳайрат хоҳад овард. аз ҳамин хотир лайка фаромӯш накунем бародаро. камтар як шорт нехтона лайка фаромӯш накунем то ки чунин ҳодисаҳо зиёд шидан мегирад. ҳозир ман мерам як чап навид мекунем миём давом метем. хай барои шумо пауза намешавад. соли 1910 вақте ки Харри Кроуфорд 35 сола буд, дар яке аз докторҳои маъруфи Сидней шофёр кор мекард ва дар рафти кораш бо хизматгори ин сардухтур шинос мешавад, бо зани 28 сола Анна Буркет. барои бисёриҳо Харри Кроуфорд на он қадар шахси хуб ба ҳисоб мерафт, яъне ки ӯ маъруф буд ҳамчун алкаши доимии барҳо. лекин барои Анна ӯ ба хулосае меояд ки ҳаётша тағйир буда. ва моҳи феврали соли 1913 ӯ хонадор мешаванд. лекин Харри Кроуфорд ба ваъдаи дудагиш вафо карда наметавонад. яъне ки баъди як чанд моҳи хонадор шудан ӯ боз ба қитӣ сар мекунад, яъне ки боз ба майнӯшӣ даст мезанад. мувофиқи гуфтаҳои худи Харри Кроуфорд ҳаёти ӯ хеле ҳам хубу оромона буд, лекин мувофиқи маълумотҳои ҳамсояҳо хеле ҳам бад, яъне ки дар оилаи ӯ ҳамеша муноқиша дида мешид ба хотири майнӯшии Харри Кроуфорд. соли 1917 ҳаёти ин ҷуфт куллан тағйир меёбад, вақте ки духтари 19 сола бо номи Ҷозефиня оғоз мекунад зиндагӣ кардана ҳамроҳи ин ду ҷуфт, яъне ки як ҷуфта короче байни ҳардуяи меоянд зиндагӣ мекунад. ну дар байншон не мақсад қачон зиндагӣ мекунад. яъне ки Ҷозефиня духтари 19 сола ки буд? духтари худи Харри Кроуфорд, яъне ки хонаи падараш омадагия зиндагӣ кардан. аз куҷо? аз хонаи шавҳараш? не, то ин қавақта ӯ ҳамчун духтархон дар дигар оила буд, лекин оилае ки ӯра нигоҳубин мекардан мебаранд ва Харри Кроуфорд маҷбур мешавад ки худаш нигоҳубин кунад ӯра. Ҷозефина бо падараш хеле ҳам рафтори бад дошт ва бисёр вақт ӯра таҳдид мекард бо яке аз сирҳои ӯ. ҳамаи кор ҳамин хеле ба назар мерасид ки Харри Кроуфорд гӯё ки метарсида бошад ки Ҷозефина ин сирри ӯра ба дигарон мерасонад. вақте ки духтари Кроуфорд ба хонаи ӯ меояд, аз ин супас муноқиша дар ин оила хеле ҳам зиёд сар мезанад. як чанд муддат пеш аз маргаш Анна ба наздикош нома менависад ки дар бораи шавҳари худаш як сирри хеле ҳам даҳшатнок фаҳмидагия ва ба наздикӣ ба оно нақл мекунад. лекин мутаассифона успед намекунад. 27 сентябри соли 1917 Харри Кроуфорд меояд ки ҳамроҳии Анна ӯ ба пикник рафтанд, яъне ки ба сайругашти саҳроӣ. дар рафти ин сайругаштшон боз муноқишаи дигаре дар байни ӯ сар мезанад ки дар рафти ин муноқиша Анна пешпоӣ мехӯраву сараш дар санг мезанад, ки дар натиҷаи зарба ҳамон қадар сахтӣ буд ки марговар мешавад. ва Харри Кроуфорд фикр мекунад ки ба ин история ҳеҷ кас бовар намекунад ки ӯ аз як зарбаи санг ки дар натиҷаи пешпоӣ хӯрдан гирифтагия мурда бошад ва Харри Кроуфорд маҷбур мешавад ки ҷасада бусӯзона ва бугурона. албатта Харри Кроуфорд дар инҷа рост мегӯяд ки ин историяро ҳеҷ кас бовар намекунад, яъне ки ҳамун историяеро ки айни замон ин дар политсия гуфта истояд ва мо шумо ҳам бовар намекунем. ва мо як чиз дигара фаромӯш намекунем ки дар боло чӣ хеле ки гуфтем, дар вақти ташхис кардан мутахассисои тиббӣ гуфтагӣ буданд ки ҳангоми сӯзонидан ҷасад ҳоло зинда буд ва Харри Кроуфорд мегӯяд ки ӯ намедонист инро. ва албатта ки чӣ хеле ки гуфтем, политсия ба историяи Харри Кроуфорд бовар намекунад ва во ба хулосае меоянд ки
ҳангоми фаҳмидани сирри ӯ ин мард маҷбур шудагие ки ҳамсарша ба қатл бирасонад. яъне ки як сирри буд ки ӯ ҳатто тайёр буд барои Аннара ба қатл расонидан, то ки дигаро аз ин сир даракдор нашаванд. яъне ки ҳамун сирри ҳастае ки духтараш таҳдид мекард ки ба дигаро мега. яъне ки дар охир аллакай гуфт. лекин ин чӣ сиррае ки ин шахс ҳатто ба қатл расонидани дигар шахс омода буд, то ки дигарон нафаҳманд. яъне ки сирри асосии тамоми ин видео ки ин сирри худи Харри Кроуфордае оне буд ки Харри Кроуфорд падари Жозефиния набуд. Вай ҳаромӣ буд ё ин ки аз дигар шахс буд ин нигоҳубин мекард? Не, ба гуфти шумо чӣ буд? хоҳараш буд, намедонам, ягон духтархон кардагӣ, модараш буд. Чиво? Реально бародаро, сирри Харри Кроуфорд ҳамин буд ки Харри Кроуфорд мард набуд, зан буд. мара барои кумтегим дар Тоҷикистон равм наметан. модари раднои Жозефиния буд ёдам. ва ҳоло шумо мегӯед чӣ хел ози зан дошт, дута зан гирифтагӣ, охиронш қад намозине кардагӣ, бо зане ки қадиш судаги духтарашон омадан, чӣ хел вай мард буд. оз дидестем мегӯед суратша? Баре бародаро, сурате ки айни замон мебинен сурати ҳамин Харри Кроуфордае, лекин ин мард нест, ин занае. шок омадагиен, медонама шокотона камтар ором кунен, хубтар мефаҳмонам ки яъне чӣ хел, как такое возможно. Возможно, бародаро, ҳамчунин лайк монданам возможно, фаромӯш накунем бародаро, то ки мотиватсия шавад дигар чунин барномаҳоро зиёдтар кунем. Харри Кроуфорд ба дунё меояд моҳи июли соли 1875 дар шаҳри Ливорно, Италия. баъди ба дунё омадан номи ӯ Юҷиния Феллиния буд. дар дусолагӣ Юҷиния Феллиния оилаи ӯ мекӯчанд ба Зеландияи нав. дар вақти наврас буданаш Юҷиния бо падараш кор мекард, яъне ки дар кори мардонагӣ падарша ёрдам медод ва бо хотири удобстваи худи кор мӯи сарша каротки мекуна ҳамчун писар ва либосҳои мардона мепӯша. вақте ки аллакай ба як синни соли муайян мераса, оилааш мехоҳад ки ӯро ба шавҳар биданд. лекин характери и ҳамин хелишидагӣ буд ки бештар мардсурат буд. мефаҳма ки шавҳар кардан, яъне ки дигар марда гирифтан, и барои ӯ нест, намехост ҳамира. мувофиқи характеру мувофиқи табиати дурунии худаш ба он нигоҳ накарда ки физически ин шахс зан буд. ба он нигоҳ накарда ки Юҷина ин корро намехост, лекин талаботи волидайна рад карда наметонист. ва хушбахтона барои худи Юҷина ҳангоме ки аллакай рӯзи хонадорӣ наздик мешавад бо ин мард, ӯ мефаҳманд ки ин мард аллакай хонадор ва соҳиби фарзанд астае. ва ин кор ӯра наҷот метаҳад, маҷбур намешавад ки зидди хоҳиши худаш ба шавҳар барояд. дар натиҷа Юҷина хонаи волидайна тарк карда, алоҳида ҳамчун мард зиндагӣ мекунад ва истифода мебарад номи Юҷи. баъдан ӯ мекӯчад ба Сидней ва ба худаш мегира ному насаби нав Харри Кроуфорд. ва Харри Кроуфорд махсус корҳои вазмина мегирифт. дар заводи резинбарорӣ, комбинати гӯшти кор мекард. вақте ки дар намуди зоҳирӣ ӯ нигоҳ мекардӣ, хеле ҳам марди сахтгиру пурқувват ба назар мерасид ва ягон кас фикр карда наметонист ҳатто ки ин вабшета зане ҳастае ки либоси мардона дорад, гарчанде ки сурати мардонагиам боша агар. ва боз як чизи дигар ба факти ки ира бовар карда наметонистанд ки ин занай, он буд ки и хеле ҳам майдӯстдор буд. ҳангоме ки дар бар дигаро аз по мезадан дар вақти майнӯшӣ, барои Харри Кроуфорд, яъне ки Юҷина, аввалош буд. лекин ман медонам бародаро, шумо ҳоло онира гуфтаистен ки пас ин чӣ хел зан дошт, чӣ хел занак бо зан дошт. бародаро, сарости ман нашинед, мо тоҷаша меоем. дар давоми ҳаёташ як бор сирри Харри Кроуфорд, яъне ки Юҷина, фош мешавад вақте ки ӯ 21 сол дошт ва дар яке аз караболҳо кор мекард. яъне ки вақте ки Юҷина дар ин карабол ҳамчун мард кор мекард, шино мекунанд ва тамоми команда мард буд. намедонистанд ки Юҷина ин занае. лекин чӣ хеле мешавад ки дар натиҷа капитани карабол мефаҳмад ки и занае. ва ҳамин хеле расму русум доштанд ки қарор доштани зан дар карабол и хусусияти бад дорад ва капитани карабол мехоҳад ки ӯра наказат кунад. фаҳмидем карочи чики мешавад. ва дар инҷа ана ҳамин таҷовуз кардан Юҷина, яъне ки Харри Кроуфорд, ки ба сурат мард буд, ҳомиладор мешавад, ки дар натиҷа ана ҳамун духтаре ки сирри ӯро фурӯхт, ана ҳамун ба дунё меояд. хоб давом дора ҳоло ҳам ки давомшам гап мезанем ки хоб чӣ хел
тамоми сирша зан буданша аз ҳамсарош аз занҳо пинҳон мекард. Яъне ки чӣ хеле ки медонем, Кроуфорд намехост ки бифаҳманш ки он зан аст. Аз ҳамин хотир дарёфт мекунад як оилаи итальянскиро ки бебисод буданд ва кӯдаки тавлод кардагиша барои нигоҳубин ба ҳамуно месупорад. Яъне ки тамоман гирин фарзанди шумо фарзанд дорем бигирен кӯдак калон кунем. Лекин Ҷозефиня медонист аз вуҷуд доштани модараш ки ба суроби падараш барои он хотире ки дар давоми ҳаёт ин Харри Кроуфорд рафтуомад дошт, нигоҳубин мекард, мерафт аз ҳолу аҳволи Ҷозефиня бохабар мешид. Лекин аднишонишон хуб набуд, яъне ки иш якдигариша наз намедиданд. Хеле дига одам калон кардааст. Но ҳамин қадар факт дар ин мобайн буд ки духтараш медонист секрети ира. Ва дар натиҷа вақте ки Харриро дастгирӣ мекунанд, ин сирша на танҳо духтараш ва ҳамсари аз дунё гузаштагиш ҳамроҳи худаш қабристон бурд, не, тамоми одамо медонанд аллакай. Барои чӣ хотир ки ин сирша аллакай худи Харри Кроуфорд мекушояд. Чунки медонад ки агар ки ҳамчун мард ҳабс шава дар маҳбас чӣ даҳшат метавонад ки сари ӯ рух буда, ба мисли даҳшатҳое ки дар Карабл рух дода буданд. Дар натиҷа Харри Кроуфорда барои қатли Анна Буркет гунаҳгор мекунанд ва дар натиҷаи ин суд ҳамсари дуюмаш ба ҳайрат меояд. Ба ҳайрат меояд барои ҳамун чизе ки шумо ҳам ҳоло ба ҳайрат омадагиен. Яъне ки қадар вақт фикр намекард ки ҳамроҳи ӯ зан зиндагӣ мекунад ҳамчун шавҳараш. Ва онере ки чӣ хел ҳамсарои ӯ нафаҳмиданд, ира худи Харри Кроуфорд мефаҳмонад ки на Элизабет ҳамсари дуюмаш, на Анна ҳамсари якумаш ягон бор дар тамоми ҳаётшон ки ё якҷоя зиндагӣ мекарданд, Харри Кроуфорда луч баданша дидагӣ нестанд. Ва хоб, бале ман медонам ки ҷамоа мегӯянд ки озиб хай хоб баданша луч дидагӣ нестанд. Хай мисол марди сахир буда ягон вай мекарда ки мегуфта хай набинанд. Лекин дар вақти ҳамхобагӣ чӣ хел ҳамсарош намедонистанд ки ин зана чӣ хел ҳамхобагӣ мекарданд. Дар вақти ҳамхобагӣ бе дидани бадан мақсад свет пвет ҳамаро ҳамун хеле мекарда ки набинанша ва дар ҳамун ҷои олоташ ашё ҳамин хеле насб кардагӣ будае ки дар вақти ҳамхобагӣ кардан аз ҳамун истифода мекарда. Я возьму огурец. Возьмите два, один съедите. Ва ягон ҳамсараш ин кора намедонистиянд ки ин одам действительно чунин чӣ истифода мекунад. Моҳи октябри соли 1920 суди Харри Кроуфорд баргузор мегардад ки дар ин суд факти куштор не, балки ҳаёти шахси гунаҳгоршуда ҳамаро ба ҳайрат меорад. Тамоми населениеро ва рӯзноманигоро, яъне ки ҳамаро ба мисли шумо ҳам ҳоло ба ҳайрат омадагиен ки как такое возможно? Бале, аз ҳамин хотир ин ҳолат, ин ҳодиса хеле ҳам машҳур мешавад ки имрӯз мо солҳои 1920 суда обсуждат кардаистем ва ҳоло ҳам чунин история хеле ҳам историяи ғайриоддию боварнакардани ба ҳисоб меравад. Ба чунин фикр розӣ бошен, бибинен ки лайка фаромӯш кардагӣ набошен. Дар натиҷаи ин суд Кроуфорда ҳукми қатл метан. Лекин дар вақти қарор доштан дар маҳбас, бале ҳукми қатл ки додагӣ бошанд, вай ҳамун замон баргузор намегардад. Вақте ки дар маҳбас қарор дорад дар интизори ҳукми натиҷаи, яъне ки ҳукми қатл, бо корира пересматриват мекунанд, боз аз сар таҳқиқ мекунанд ки дар натиҷаи ин суди дигарӣ ҳукма иваз мекунанд ба ҳукми як умра. Моҳи феврали соли 1931 баъди 11 соли нишастан дар маҳбас Харри Кроуфорд дастсрочно озод карда мешавад. Яъне ки дастсрочно озод кардан, дастсрочно яъне ки до срок, пеш аз муҳлат меган. Ҳамин хел ҳолатҳое ҳастае ки мисол авф мекунанд, дастсрочно озодшон мекунанд пеш аз вайшон. Бисёр ҳолатҳода поведение ҳамун одама нигоҳ мекунанд ки мисол дар давоми ҳамун шиштанаш рафтори хуб доштае дар маҳбас. Бисёр сабабош ҳастае. Шумо чунин натиҷаҳоро медонед ки хеле ҳолат бисёре дастсрочно озод мекунанд. Яъне ки барои чунин решение баровардан ки ӯра дастсрочно озод мекунанд, як условияи махсус мемонад судя баъдан озод мекунанд. яъне ки вазифадор мекунанд ира ки баъди ба озодӣ баромадан куллан тамоми ҳаётша ҳамчун зан бигзаронад, не ин ки ҳамчун мард. Ки дар натиҷа баъди озод шуданаш Харри Кроуфорд номи нав мегирад.
Джин Форд. ва дар инҷа хушбахтона ё ин ки мутаассифона, нехтарш хушбахтона бигем, хушбахтона на ба хотири ки мурдан, яъне ки вақте ки ин зан аз турма озод мешава, бо духтараш якҷо шида наметавонанд, чунки факти маргша мутаассифона бигем мешава. Мутаассифона духтараш дар натиҷаи бемории туберкулёз короче касали сил мешава, мемра. барои чи хушбахтона ва мутаассифона, хай мутаассифона ки мемра бечора, а хушбахтона ониш ки и падо набояд яҷоя шаванд, яъне ки ҳамун духтар сабаб шид ки ҳами сири ҳамира фош карду чунин переворотҳо шид дар натиҷа. хай бигем ая тараф бо ӯзанаки бечораам халос кардан, агар ин қавах ашё қатъи ҳамхобагӣ мекарда, хиёл карда ки шавҳар дорад ва давоми ҳаётша албатта ки худи ин зан ҳамчун зан мегзаронад ва дар синни 63 солагиш аз дунё мегзарад дар натиҷаи як садама, яъне ки рамошин мезанад. чун теғ ба даст орӣ мардум натавон кушт, наздики худованд бадӣ нест фаромӯш. ин теғ на аз баҳри ситамгорон карданд, ангур на аз баҳри набиз аст. исо бараҳе дид яке кушта фитода, ҳайрон шуду бигрифт ба дандон сари ангушт. гуфто ки киро куштӣ, ки кушта шуди зор, то боз ки ӯро бикушад он ки туро кушт. ангушт макун ранҷа ба дар куфтани кас, то кас накунад ранҷа ба дар куфтанат мушт. ҳамада хайр бардор то видеоҳои оянда. من کشیده سر میتم او کار در میتم در روی سیاهو دردی سر میتم او بیوی یا پنی کرد تا که کوی ردید عقلی مرا گم نزد خواهرک مقلی توری